торговый агент намояндаи савдо ва магазин даромад. Ассалому алайкум. Аз ширкати мо ягон чӣ дар кор нест? Не, дар кор нест. фурӯшанда гуфт. хоб майлаш барори кор гуфту баромад торговый агент. дар ин ҷо хатогии торговый агент дута буд. якумаш сухани дар кор нестро бояд намегуфт, барои он ки ба майнаи сари фурӯшанда якумин чизе ки даромад дар кор нест. дуюмин дар ин ҷо системаи савдо, системаи фурӯш набуд, яъне визит мегӯянд, яъне ташриф. аз ҳамин ҳисоб надонистани системаи савдо, системаи фурӯш хатогиҳо бисёр ба роҳ монда мешавад. аз ҳамин ҳисоб савдои шумо соҳибкорони хурд ва калон баланд намешавад. барои ин ба коргарҳоятон система ташриф, яъне визит, чӣ хел ба магазин даромаданро омӯхтан ба шумо лозим аст.